ободу зебо сохтани кӯчаву маҳал, бунёд намудани пулҳои хурду бузурги мошингузар ва таъмиру азнавсозии ҳамин қабили иншоот аз амалҳоине ки инсонӣ буда дар беҳтар гаштани инфраструктураи зарурии хоҷагии халқ мусоидат менамояд. Бо ин мақсад сокинони ҷамоати деҳоти ваҳдати ноҳияи вахш амалҳои созандагиро пеша намуда, ҳамарӯза тавассути ба роҳ мондани ҳашарҳои дастаҷамона корҳои бунёдиро ба роҳ монда истоданд. Тавре иттилоъ дода шуд, пули мошингузари деҳаи Гулбоғ ки фарсуда ва корношоям шуда буд, имрӯзҳо бо иқдому саҳмгузории сокинони маҳаллӣ ва соҳибкорон бунёду азнавсозӣ гардида истодааст. Пругмо вайрон шуда буд, ғалтидагӣ буд, мушкилӣ доштем, раҳ надоштем. 5 километр фур гашта ба қишлоқ ма мерафтем. Бо 5 километр гаштагӣ лой буд. Рай нами зимистон раи барфӣ обод якза балница бурдан, ҳама шароиту ҳама тарафа қим буд. Бачаҳо дастгирӣ кардан, қишлоқ баъд ҳукумат раиси ҷамоат ё дастгирӣ кардан. Масалан ҳамин корора мо масалан ба маслиҳати ҳамвоқатӣ якҷоя ҳамин корора масалан сар кардем. Бо ният дорем ки масалан дарвозааш кинем, насаби қишлоқ болош бинависем деҳаи Гулбоғ гуфта. Ҳамаи пули мошингузар ки пурра ба истифода дода шуд, ҳам мушкилиёмо паси сар мешаванд. ҳамзамон чунин тадбир дар маҳаллаи хӯрамдеҳи ҷамоати мазкур ҷараён дошта, сокинон бо ҳисси баланди ватандӯстиву меҳанпарастӣ дар ин амали неку созанда саҳмгузорӣ намуда, нақша доранд ки дар муҳлати кӯтоҳ пули мошингузарро сохта мавриди истифодаи сокинони маҳал қарор диҳанд. Бунёди пули мошингузар бо ҷалби сокинони маҳаллӣ ҷараён дошта, қариб 80% корҳои сохтмонӣ сомон дода шудааст. гузаргоҳ фарсуда шуда буд, бардошт намекард бори вазмина, мошинои калон гузаштанда душвор буд. Ана ба ҳамон хотир мо иқдом гирифтем ки ҳамира аз нав бо ташаббуси сокиноне ки саҳм доранд, саҳмгузорӣ кардан, ҳамин ободиро ба пеш гирифтем ба хотири ҷашни 35 солагии истиқлоли ҷумҳурии Тоҷикистон ватанмон, барои ободии ватанмон. Ана ин ашос тамом шуд, ами дарвозаш мондагӣ, дарвозаша рост кунем, баъд дигаришда ҳолати арматурбандӣ рафта исааст, вайш ҳам иқдом гирифтем ки дар байни 10-15 рӯз ба анҷом расонем. Дар ҳамин кӯприке ки ҳозир мо кардаистем, то ба имрӯз 109,996 сомонӣ рафта истааст, бо кол давом дорад. Кӯшиш мекунем ки бо сифати баланд дар кӯтоҳтарин муҳлат ба анҷом расонем. Инчунин сокинони ватандӯсти ҳамин масир дар дигар корҳои бунёдӣ ҳиссагузорӣ намуда, ният доранд чароғонкунии кӯчаву маҳал ва тоза намудани ҷӯю каналҳоро низ ба роҳ монда, бо ин васила сатҳи зиндагии хешро беҳ созанд. Қайд кардан ба маврид аст ки анҷом додани чунин иқдомҳои созанда баҳри муҳайёсозии шароити мусоиди кору зиндагии сокинон ва дар сатҳи баланд ҷашн гирифтани 35-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон нақши асосӣ дорад. Гузориши Муҳаммадризо Шарифзода Толибҷон Сайфов барои барномаи иттилоотии Навид аз ноҳияи Вахш.